азизони дил, худомӯзи навбати мо Шерзоди Абдуназар мебошанд, сокини деҳаи Сомғор аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. Ин нафар низ тариқи аудиокурси ширкати Вамбук забони русиро аз худ намуданд ва дар оянда мехоҳанд табиби ҳозиқ гардида барои халқу миллати азизамон хидмат намоянд. Бас ин лаҳза бошад, рафтем бо эшон ҳамсӯҳбат мешавем ва аз наздик маълумоти бештар хоҳем гирифт. Меня зовут Шерзод, мне 16 лет. Я увидел книгу «Вамбук» по телевизору и решил приобрести его. Я приобрел эту книгу 1 мая этого года. С помощью этой книги я научился разговаривать по-русски. А сначала я подумал, что изучать русский язык очень сложно, но со временем я научился разговаривать по-русски. В будущем я хочу стать доктором, и этот язык мне очень поможет. Я всем советую купить книгу «Вамбук», потому что с помощью этой книги изучать русский язык очень легко. Салом, Шерзод. Валейкум ассалам. мо шуморо шодбош мегӯем. Шумо аз ҷониби ширкати Вамбук соҳиби чунин сертификат гардидед. Барои он ки шумо моро интихоб кардед ва дар муддати кӯтоҳ забони русиро аз худ кардед. Марҳамат. Ташаккур. Ва ин блокнот низ барои шумо аст. Марҳамат. Муборак шавад. акнун шинед ҳамсӯҳбат мешавем. Шерзод, шумо аудиокурсҳои Вамбукро кай дастрас кардед? Ман аудиокурсҳои «Вамбук»-ро 1 май дастрас карда будам. Чӣ сабаб шуд ки шумо маҳз аудиокурси Вамбукро интихоб кардед? Сабаб он буд ки ба ман ин китоб хело ҳам мақбул шуд ва фикр кардам ки бо ёрии ин китоб забони русиро асос кардан осон мебошад. Ташаккур. Пеш аз оне ки шумо ба ширкати мо муроҷиат кардед, ба ягон ҷои дигар муроҷиат карда будед? Не, ба ҳеҷ куҷо муроҷиат карда набудам. Метавонед дар бораи якрӯза омӯзиши худ нақл карда бошед? Бале. Аввал ман баъди мактаб, вақте ки аз мактаб бармегаштам, қариб 2 соат китобро мутолиа мекардам ва дар шаб бошад аудиоашро гӯш мекардам. Шерзод, росташро гӯед, шумо ки давоми 6 моҳ аз аудиокурсҳои ширкати Вамбук истифода бурдед, ба кадом хулоса омадед? Оё ин ҳақиқат дорад ки дар муддати кӯтоҳ забони русиро аз худ намудан осон аст? Бале, аз худ кардан осон аст, лекин аввал ман фикр намекардам ки бо ёрии ин китоб русиро омӯхтан мумкин аст, лекин баъди 2-3 моҳи ин китобро мутолиа кардан фикри ман тамоман дигар шуд. шояд ягон нафар ба методикаи мо боварӣ надошта бошанд ва фикр кунанд ки ин дурӯғ аст. Бидуни ягон луғат ва қоидаҳои грамматикӣ аз худ кардани забони русӣ душвор аст. Шумо ба ин чӣ гуфтан мехоҳед? Шояд баъзеҳо ҳамин тавр фикр карда бошанд ҳам, лекин бо луғатҳои ин китоб ва аудиоҳояшон аз худ кардан хело ҳам осон аст. Ташаккури зиёд. ҳоло агар шумо ягон филм ё ин ки сурудро бо забони русӣ гӯш кунед, бедушворӣ метавонед онро тариқи пурра фаҳмида бошед? Бале, бедушворӣ метавонам ҳам фаҳмида ва ҳам дарк карда метавонам. Шерзод, агар шумо бо ягон нафари русзабон ҳамсӯҳбат шавед, онро тариқи пурра фаҳмида метавонед? Барои ҳамсӯҳбат шудан азоб намекашед? Не, бале, фаҳмидаам метавонам ва бо он шахс сухан кардан метавонам. Барои шумо ягон душворӣ надорад? ташаккури зиёд мегӯем ва ҳамаи азизони дил, шумоён низ бинандагони гиромиро тавсияи хубе медодем ки бо ширкати мо ҳамкорӣ кунед ва аз аудиокурс ва китобҳои ин ширкат ҳатман истифода баред. ба монанди Шерзод дар давоми кӯтоҳ, дар муддати кӯтоҳ шумо низ метавонед соҳиби забонҳои хориҷӣ гардед ва бо забони хориҷӣ бе ягон душворӣ суҳбат карда бошед. худи ҳозир фармоиш диҳед 855 81 31 31 www.vanbook.tg